як рӯзи кории ман дар Истанбул. Саҳар бояд барвақт мехестам, чунки наворбардорӣ доштем. Барвақт аз хоб хеста, рафта дастуру ва дандонҳоро шустам. Ба варзиш машғул шуда, баъди каме варзиш рафта шустшӯи бадан кардам ва намозамро хондам. Субҳонаамро тайёр карда, субҳонаамро кардам ва зуд либос пӯшида ба роҳ баромадам. ҳаво хеле хунук буд ва ҳоло ҳамаи ҷо торик буд, чунки ман барвақт баромада будам. акнун бояд тавассути метро ба ҷои лозима рафта расем. ба метро нишастам ва ба ҷои лозима рафта расидам. акнун бояд одамое ки маро фарёд карда буданд, онҳоро бояд меёфтам. баромадам аз метро, дидам ки ҳамаашон дар як ҷо ҷамъ омадаанд. ҳамаамон дар як ҷо ҷамъ шуда савори минибус шудем. тавассути минибус ба майдони наворбардорӣ рафтем. мутаассифона дар он ҷо телефонҳои моро гирифтанд ва ман натавонистам ки наворҳои хуб гирам. дар он ҷо тамоми актёрҳое ки дар телефон медидам, ҳамаашонро аз пеш дида бо онҳо ҳамсӯҳбат шудам. ба ман роли як асир, яъне ки роли халқро доданд ва ин асоеро ки мебинед тавассути як туристе ки ногоҳ аз роҳ мегузашт гирифтанд. хулос наворбардориро то соати 8 кард. аз майдони наворбардорӣ баромада либосҳоро иваз кардем ва ҳамон тавре ки омада будем боз ҳамон тавр ба хона рафтем. ҳамин тавр як рӯзи пурмоҷарои ман ба анҷом расид.